ана аҷада бародари азиз шубаи фасад мешавад. ҳозир ман пеш чӣ хел будамаша барои шумо нишон медам. баъдан тамом кардем, чӣ хел мешавад бо нишон медам. хоб пеши хона и бари хона ис хай барако мешавад то иҷара. ҳозир хонаро аввал нишон медам. пешаш бараш ҳозир и барша хати қафош мебинем ва баракора мебинем на тайёр кардагем. пленка зесем, ҷои дефектош асос кесем, девол на шуфтагӣ тайёр омода барои шуба. не бараш буд и пушташ. пушти хона иҷа хаймия тупик мешавад. ахи шуба мешавад, бетонаш 3D меояд. рисункҳои гирд дар треза угло полни ахи гизала меояд. то охира тамошо кунем. шикатури груби кардаия ба ами зубока гравела не бетон барои 3D. не и пушти хона и бари хона пеши хона хатиу барш дидем. басаи барако мерем. ҳозир иҷа дарахтай баракора нишон битам ябора 170 квадрат дайда общий ти соклош. неҷа пеши хона и бари хона на барако иҷада барако на мегардем то меширем то на уҷара иҷа барако буд. ана барако қатъия намехонам. масъалаи аппаратш ина иҷа навшбо яка рабочи монад иҷа навша дорем. семент сафед монина 50 килограмм. масъалаи баъд намеқам. масъалаи намеқамда инера зубок мегам. смесе ки смиблок мерезам, бетон мерезам. мақсад нигоҳ кунем. иҷо ҳозир чӣ хосият дорад? инаи қам ина қами калонай и қами зубокай қами анамвай и қам ина нигоҳ кунед крупни дорава майдаш бисёрай фарқият мекунад. ҳозир дар дастат ай бигӣ намхе бари даст меда бақам нигоҳ кунед. ӯ калонай и майдаҳай и расходи семен дора и расходи семен камтаракай. и қати бисёр мезанӣ базути девола сафед намекунад задан мегирӣ ва он қадр расходи бисёр мешавад. и мелки дора тез сафед мекунад. зубокши намеяй ҳозир гравелша нишонтон метам. инами зубокши намеяй нами смеси зубоке ки мақсад шумо агар чӣ кунед барои бетона сами блок нака барои гравелиш хайка пеш буд модаи намхе гравелиш намхелия намехе санг дура мегирӣ мебези мақсад ина як сол зиёд шидам ҷаховай хел ранги бози свеж рехтак нест ки бифаҳм гравелаш намеяд. ина пеши хона полни на рисункаи дар треза угло не пеш рисункаи девор хонае ки диденаш ки чӣ хел буд. якду шуба партофта будем бе обшивка буд. бо шумо хостем ки обшивкадор бисёр муроҷиат кардем ки обшивка хати бия чӣ хел меяд обшивка хати бия чӣ хел меяд. наиҷа обшивка хати ҳозир қизиқшам пеша хати бакрои дигариш нишон битам. усша баъд бо чӣ мекунем мебинем чӣ хел меомад. пеша ҳозир нишон метам. он пеш буд и пешаи ҳозир бар на барако қати поли задагия не то қати ҳозир нишон метем.
баракуро обшивка накардем ба хотире ки шарт шароитиш набудай баракуша баъд потом мекунам. На турборо даже бо краска кардагием. خلاص خانه‌ای که شما دیدین که در چه حالت بود چه خیلی بود شکاتوری خالی بود ما جای دفکش اساس کردیم بعدا با آب شستیم اینا که پیش خانه حاضر ای بار خانه میریم обшивка кардагӣ мақсад ки ҳама 100% тайёр аст даже на турбо краска кардагим ина иҷода рисункаи угл намирам як бор хоҳишмандода ай пеш кунем пеши хона ҳай мақсад ина ҳам шланг дора ҳам плафон дора ҳам люстр хоб ана ки ина иш сокалаш ина девор худаш обшивка якда шуба бе обшивка пафтагиам дар ҳамин канал гуфтем ки обшивка ки баъзе меа обшивка кунем баъзе меа мақсад ина иш обшивка хатия нигоҳ кунем бо мақсад бинависем дар комментария ки чӣ хел омадагия хай пешти хона буд ози пеши хонаро бо мерем мебинем ана пеши хонаро мерем ози мебинем дар пеши хона хати бараш чӣ хел омадагия ина пеши хона краскаи на рисункаи углаш ин тарафи барако тарафи барако намеаст ин чизе ки дидин ина ҳамон хоб ина хулоса буди видеое ки шӯбае ки мо задем тарзи коркардаш дар ҳамин канал ҳастаи дисе наворо бидурем тамошо кунем ҳаиҷа допосли мешава мақсад допослиш кардагем аян ҳамин фасаде ки бо экономични расход мақсад ки ранги травертина ранги шӯбаву дожди ки крошгоҳе ки сатилакӣ мехарӣ ранги ӯ расход калон надора